салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансият ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди найчаҳои бачадон. Агар осону фаҳмо карда гӯем маточнаи трубы, сабабҳои маҳкам будани он, дар кадом ҳолатҳо маҳкам мешаванд ва ба кадом бемориҳо оварда мерасонанд, инчунин тарзи муайян кардани кушода ё маҳкам будани маточнаи трубы ба шумо маълумот диҳам. аз сабаби оне ки мавзӯи мо дароз мебошад, аз ҳамин рӯ наворро то охир тамошо кунед, то ки ба саволҳои худ пурра ҷавоб бигиред. инчунин чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, шабакаи мо дар Telegram низ фаъол аст. Дар он ҷо бошад ҳама рӯза мавзӯъҳои кӯтоҳ, зарурӣ ва даркорӣ пешкаш мешавад. аз ҳамин рӯ ссилкаашро дар зери ҳамин видео мегузорам. обуна шуданро фаромӯш насозед. акнун наворро шурӯъ мекунем. найчаҳо яъне маточнаи трубы дар организми зан кадом вазифаро иҷро мекунанд? чӣ хеле ки аз наворҳои пештара бисёриҳо медонанд, найчаҳо бачадонро бо тухмдон пайваст мекунад ва барои ҳомиладоршавии ҳар як зан бениҳоят муҳим аст, чунки тавассути найчаҳо, тавассути ҳамин трубкаҳо сперматозоидҳо ба назди тухмҳуҷайра яъне яйцеклетка ҳаракат мекунад. агар ки ҳамин найчаҳо баста бошанд ё ин ки бо ягон сабаб маҳкам бошад, сперматозоид назди тухмҳуҷайра рафта наметавонад. дар кадом ҳолатҳо найчаҳо метавонанд ки маҳкам бошанд? якчанд сабабҳои маҳкам будани трубкаҳо яъне найчаҳо мавҷуд аст. сабаби якум ин илтиҳоб. ҳама гуна илтиҳоб яъне воспалительни процессҳое ки аз сабаби вирус, инфексияҳо, микробҳо дар организми зан пайдо мешавад. чӣ хеле ки медонед, ҳама гуна вирусу инфексияҳо дар организм метавонад ки воспалительни процесс яъне илтиҳобро ба вуҷуд биёрад. ҳамин гуна илтиҳобҳо метавонад ки трубкаҳоро маҳкам кунад ва сабаби безурётӣ яъне ҳомила нашудан гардад. сабаби дуюм аз ҳад зиёд исқоти ҳамл кардан. ҳангоме ки исқоти ҳамл мекунад, яъне зан выкидиш мекунад, аборт мекунад, баъд аз выкидиш аборт кардан дар организми зан илтиҳоб пайдо мешавад. вайроншавии кори гормонҳо пайдо мешавад. ин низ метавонад сабаби он шавад ки найчаҳо маҳкам шаванд. сабаби сеюм ин ҷарроҳӣ. ҳама гуна ҷарроҳие ки дар организми зан яъне дар коси хурд гузаронида мешавад, ба монанди внематочная беременность, аппендитсит, ҷарроҳӣ доир ба рӯдаҳо, ҷарроҳӣ оид ба киста метавонанд ки спайкиҳоро ба вуҷуд биёранд, яъне часпакиҳоро ба вуҷуд биёранд. спайкиҳо бошад дар навбати худ метавонанд ки трубкаҳоро маҳкам кунанд. дар баъзе ҳолатҳо бошад эндометриоз метавонад ки найчаҳои бачадонро маҳкам кунад. ҳангоме ки эндометриоз дар дараҷаи сеюм, чорум қарор дорад, яъне диффузная форма эндометриоза ҳаст, дар он ҳолат мешавад ки сабаби маҳкам будани найчаҳо шавад. инчунин агар ки шумо аз ташхиси ултрасадо гузаштед, дар он ҷо муайян карда шуд ки дар найчаҳои шумо об ҷамъ шудааст, аз ин ҷо аз эҳтимолият дур нест ки найчаҳо маҳкам аст, чунки ҳангоми об ҷамъ шудан бениҳоят илтиҳоби зиёд дар он ҷо дида мешавад ва ҳамон об, зардоби ҷамъшуда найчаҳоро маҳкам мекунанд ва сабаби ҳомиладор нашудан мешаванд. кадом намуди маҳкам будани найчаҳо яъне маточнаи трубы дида мешавад? якчанд намудаш вуҷуд дорад. якум ин маҳкам будани яктарафа, яъне метавонад ки як найча маҳкам бошад, дигараш кушода бошад. дар ин ҳолат шанси ҳомиладорӣ вуҷуд дорад. дуюм маҳкам будани найчаҳо аз ду тараф, яъне ҳам найчаи рост, ҳам найчаи чап маҳкам мебошанд. дар ин ҳолат шанси ҳомиладорӣ вуҷуд надорад то он ҳолате ки шумо табобат накунед. пас аз оне ки шумо табобат кардед, найчаҳоро кушодед, шанси ҳомиладорӣ пайдо мешавад. сеюм ин найчаҳо то миқдори муайян кушода ё ин ки маҳкам мебошанд, яъне то 30% маҳкам ҳастанд, то 50 то 70% маҳкам ҳастанд. дар ин ҳолат шанси ҳомиладор шудан низ хело кам аст. агар ки мабодо зан ҳомиладор шавад, хатари внематочная беременность яъне инкишоф ёфтани кӯдак берун аз бачадон зиёд мешавад, чунки найчаҳо ки то охир кушода нестанд, метавонад ки ҳуҷайраи бордоршуда дар трубкаҳо дармонад. чорум ин найчаҳо бениҳоят дароз ҳастанд, каҷ шудагӣ ё ин ки тоб хӯрда ҳастанд ба монанди спираль. дар ин ҳолат низ ҳомиладор шудан душвортар аст ва хатари инкишофи кӯдак берун аз бачадон зиёдтар аст. ҳангоме ки найчаҳо маҳкам ҳастанд, яъне дар зан непроходимость маточных труб дида мешавад, дар бисёр ҳолатҳо занро ягон чиз безобита карда наметавонад, яъне ягон хел шикоятҳо надорад. фақат дар ҳолате ки агар дар найчаҳо об ҷамъшудагӣ бошад, воспалительный процесс яъне илтиҳоб бошад, метавонад ки выделение аз ҳад зиёд дида шавад ё ин ки дар поёни шикам дида шавад. дар дигар ҳолатҳо ягон хел шикоятҳо дар зан нест. тавассути ташхиси ултрасадо яъне танҳо бо УЗИ дида намешавад ки найчаҳо маҳкам аст ё ин ки не. фақат бо роҳи гистеросальпингография, гидросонография ва лапароскопия муайян карда мешавад. тарзи муайян кардани маҳкам ё кушода будани найчаҳо чӣ гуна аст?
вақте ки зан ба даст шавҳар карданаш дар муддати 6 моҳ ё ин ки 1 сол ҳомиладор намешавад, равон мекунанд ба гузаштани ташхисҳо. шурӯъ мекунанд барои санҷидани найчаҳо аз гистеросальпингография. ин чӣ гуна ташхис аст? Гистеросальпингография ин ташхисе аст ки дар вақти гузаштани он дар дохили бачадони зан маҳлул равон мекунанд ва баъд аз 5-10 дақиқа акси рентгенӣ мекунанд, яъне рентген мекунанд. дар он ҷо дида мешавад ки ҳамон маҳлуле ки равон карданд ба найчаҳо рафтанд ва ба дохили шикам низ рехтанд ё ин ки не. инчунин маълум карда мешавад ки то кадом андоза найчаҳо бастаанд ё ин ки то кадом андоза найчаҳо кушодаанд. яъне маълум карда мешавад ки маҳлул то кадом қисми найчаҳо меравад. дуюм ин гидросонография. дар худамон бисёриҳо мегӯянд ки гидротрубатсия. гузаштани ин ташхис ба монанди гистеросальпингография аст. ба дохили бачадони зан маҳлул равон карда мешавад, фақат ки дар ин ҷо рентген намекунанд ва ба воситаи ташхиси ултрасадо, яъне ба воситаи УЗИ мебинанд ки ҳамон маҳлул то кадом дараҷа ҳаракат мекунад, ба найчаҳо меравад ё ин ки не. ва ташхиси намуди сеюм ва аз ҳама муҳим ин лапароскопия мебошад. агар ки дар ҳолати якум ва дуюм, яъне гистеросальпингография ва гидросонография то охир муайян карда нашуд ки трубкаҳои шумо маҳкам аст ё ин ки кушода, равон мекунанд ба лапароскопия. лапароскопия ин ҷарроҳӣ мебошад. ҳангоми лапароскопия 100% аниқ мекунанд ки найчаҳои шумо дар кадом ҳолат қарор доранд. ҳангоми лапароскопия, яъне ҳангоми ҳамин ҷарроҳӣ, ба дохили бачадон ва берун аз он бо камераҳои хурд даромада мебинанд ки сабаби маҳкам будани найчаҳо дар чист ва то кадом дараҷа онҳо маҳкам ҳастанд, то кадом дараҷа онҳо кушода ҳастанд. агар ки сабабаш дар спайкиҳо бошад, яъне дар часпакҳо бошад, ҳангоми лапароскопия спайкиҳоро мегиранд ва метавонанд ки кори найчаҳоро пурра барқарор кунанд, яъне онҳоро пурра кушоянд. инчунин агар дар найчаҳо об ё ин ки зардоб ҷамъ шуда бошад, тавассути лапароскопия ҳамон об ва зардобро низ гирифта метавонанд ва метавонанд ки кори найчаҳоро пурра дар он ҳолат низ барқарор кунанд. табобаташ бошад чӣ гуна аст? ду роҳи табобат вуҷуд дорад. якум ин ба воситаи дороҳо, дуюм ба воситаи ҷарроҳӣ. дар кадом ҳолат ба воситаи дороҳо табобат мекунанд? ҳангоме ки дар найчаҳо, яъне дар трубкаҳо об ҷамъшудагӣ бошад, аввал кӯшиш мекунанд ки бо дороҳо табобат кунанд. агар ки бо дороҳо натиҷа надод, баъд бо роҳи ҷарроҳӣ онро табобат мекунанд. дар ҳама гуна ҳолатҳое ки найчаҳо маҳкам ҳастанд, тавассути дороҳо фоиданокияш на он қадар хуб аст, яъне кафолат нест ки найчаҳои шумо тавассути дороҳо кушода мешаванд ё ин ки не. аз ҳамин рӯ хубтараш мешавад ки шумо шурӯъ кунед аз гистеросальпингография ва баъд аз он ба дигар ҳолатҳои ҷарроҳӣ гузаред табобат кунед. мақсад он аст ки табобати фоиданок ин ҷарроҳӣ мебошад. ё ин ки гистеросальпингография, ё ин ки гидросонография ва ё ин ки лапароскопия. мешавад ҳолатҳое ки зан ҳама намуд роҳҳои табобатро мегузарад, яъне гистеросальпингография, гидросонография, ҳатто лапароскопия низ мекунад, вале трубкаҳо кушода намешаванд. дар ин ҳолат барои ҳомиладор шудан танҳо роҳи эко вуҷуд дорад. чунки агар найчаҳо, яъне трубкаҳо маҳкам бошад, ягон роҳи ҳомиладор шудан вуҷуд надорад. ягона роҳ ин фақат эко мебошад. оиди худи эко, намудҳои эко ва тарзи гузаштани эко дар канали мо низ навор ҳаст. ман ссилкаашро дар зери ҳамин видео низ мегузорам. метавонед даромада дар бораи эко маълумот гиред. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.